ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ана ин материалҳои френҷ омадагӣ ҳаст. 3 метрш 190 сомон донада оптимда бо арзон мешава. ира барқта меган. Ина марҳамадам хе блески шайхидыш. Беҳад фаслонаки хушрӯ. Материалш хеле резинкагиай. Ламираж бурехе резинкаи бад нест. Камакак дохилишда резинка дора. Сангошон хамелеон. На марҳамат хамелеонои тоза. Ай чанд ранг дора. Назмаш мода нишон метиям. Инай бо дигар нусхаш. Диде? Иш Сваровский ай сангаш. Савз. Инам ҳамихе нархаш 190 сомон либос шай. Ана ба ҳаст бо азанаи гло. Диглир нави навай. Новинка. На хамелеон санги инам. Қафшабина чӣ блеск дора санго. 190 сомони. Касе ки мисол оптим гирифтаняй бо арзон мешава. Дӯстони азиз, мо фақат интернет-кати кор мекунем. Шумо нависед, доставкара ман мефаҳмонам. Доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон дорем ва ҳам дар ҳамаи шаҳрҳои Русия. Марҳамат, инаи гулош. Боз ҳам гулои новинка. Ҳамаи ҳамино новинкаянд барои шумо пешниҳод шуда истодай. Ана Евростил. Аз ино тамом шуда буданд. Бисёр духтарако ба инда навистанд. Ман гуфта будам ки ҳаме ки бори нав омада замин, ман албатта набор карда пешниҳод мекунам. Барои ҳавай айни замон шумо анамин набори моро тамошо карда истодаед. 190 сомон. Ана иш боша материалаш медонед ваяй. Чӣ меган? Ангуркай материалаш. Дига хелай материалаш. Ина гули товус дора. Ям нархшам хе 190 сомон. Нархи 3 метрша ма дар назар дорум. Чӣ хеле гуфтам, касоне ки оптим мегиранд бо арзон мешаванд. Боқӣ саломат бошед. Хайр. Дӯстони азиз, дар ҷо дугули дигаш монда буд, новинкаи дигаш. Барои ҳавай бо аз сари нав як набори дигам дар давомуш кардам шумода пешниҳод мекунам. Ина диде чӣ хушрӯи иглош. Иям ҳами хел 190 сомон. Ана бад анаи санг, анаи нусха ҳаст. Ин нусхаям беҳад хушрӯай. Ранги чорни принц метавад, диде. Материалои барқут. Гло ҳамаш блеск доранд. Ҳама ями новинко нархошон 190 сомонӣ.